исобой усмонов собиқадори мақомоти милитсия мебошад. Вай имрӯз меҳмони маҷлиси тантанавии раёси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд аст, чунки яке аз собиқадорони фаъол буда беш аз 30 сол дар мақомоти милитсия кор кардааст. Нақл мекунад ки замони адои вазифа бисёр душвориҳоро аз сар гузаронидааст, зеро он сол ваҳдату осоиштагӣ дар кишвар ҳукмфармо набуд. исобой усмонов лаҳзаҳои душвори фаъолияти кориашро дар мақомоти милитсия хуб дар хотир дорад. мегӯяд соли 1998 ҳангоми ҳуҷуми мусаллаҳонаи гурӯҳи исьёнгар Маҳмуд Худойбердиев ба вилояти Суғд ҳамчун ҷонишини шуъбаи иттилоотии раёсат дар ҷои ҳодиса қарор дошт. ба хотири таъмини тартибот ва ҳифзи халқу ватан ҷароҳати вазнин бардошта аз як пояш маҳрум монд. 4 ноябр сари 1998 ноябр ки ҳамун дастаи Худойбердиев омад, ман аз ҷароҳати тиркишон 4 ярадор шудам. исобой усмонов баъди ин ҳодисаи мудҳиш ки дар натиҷаи он аз як пой маҳрум монд, боз 2-3 соли дигар фаъолияти кории худро дар мақомоти милитсия идома додааст. баъдан ба нафақа баромад. ҳоло бошад дар ҳар чорабинии идонаи раёсат ҳамчун меҳмони асосӣ даъват мешавад. қаҳрамони гузориши мо нақл мекунад ки шароити кории мақомот имрӯз назар ба солҳои қаблӣ куллан фарқ мекунад. яъне кормандони мақомоти милитсия ҳоло дар замони тинҷу осоишта адои вазифа мекунанд ва бояд дар таъмини тартибот ва ҳифзи халқу ватани хеш ҳамеша омодаи хизмат бошанд, мегӯяд собиқадори соҳа исобой усмонов. дар ҳамин рӯзи иди коргарони милитсия, ҳамаи коргарон табрик муборакбод намуда ба ҳамаашон саломатӣ мехоҳам. барори кор ҳамашон ба имрӯз санаи 9 ноябр кормандони раёси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд аз рӯзи милитсияи тоҷик ҷашн гирифтанд. сардори раёсат Абдулло Навҷувонов ва собиқадорону кормандони мақомот назди лавҳаи ёдгорӣ ки дар саҳни бинои раёсат қарор дорад, гулчанбар гузошта барои поси хотири шаҳидон лаҳзаи хомӯш истоданд. ин иқдом ҳамасола ба муносибати рӯзи милитсия рӯи даст гирифта мешавад. ҳадаф гиромидошти хотири шаҳидони мақомот аст. сардори шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Абдурафи Абдуназарзода беш аз 25 сол аст ки дар сафи мақомоти корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият дорад. вай аз таҷлили рӯзи милитсияи тоҷик ки ҳамасола бо шукӯҳ ҷашн гирифта мешавад изҳори хушнудӣ намуд, зеро ин кормандони мақомотро дар адои вазифаи худ боз ҳам рӯҳбаланд ва дилгарм мекунад. вай таъкид кард ки имрӯзҳо милитсияи тоҷик дар шароити хуби корӣ фаъолият дорад, зеро дар зарфи 30 соли истиқлолият ба якчанд комёбиҳо ноил гашта дар пешрафти ҷомеа ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ саҳми назараси худро гузошта истодааст. давоми 30 соли истиқлолият дида исоид тамоми шароитҳо бо таҷҳизотҳои зарурии техникии ҳозиразамон мақомоти милитсия таъмин карда шудааст. кормандон тамоми фаъолияти худро бо техникаҳои зарурии ҳозиразамон кору фаъолият бурда истоданд. саҳми милитсия бениҳоят баланд аст, чуноне ки медонед тартибот дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин, тамоми ҷиноятҳое ки ба қайд гирифта шуданд бо истифода аз имкониятҳои муосир ошкоршавиашон таъмин карда шуда истоданд. баъди ба толор даровардани парчами ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлиси тантанавии раёси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд оғоз шуд. пас аз сароидани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба чорабинии идонаи рӯзи милитсияи тоҷик расман ҳусни оғоз бахшида шуд. сардори раёси вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Абдулло Навҷувонов суханронӣ намуда кулли кормандони мақомотро ба муносибати иди касбияшон табрик гуфт. вай таъкид кард ки саҳми кормандони мақомоти милитсия дар таъмини
тартиботи ҷамъиятӣ ва ошкор намудани ҷинояту ҷинояткорӣ хеле назаррас аст. маҳз хизмати софдилона ва садоқат ба ватан буд ки имрӯз милитсияи тоҷик ба як қатор дастовардҳо ноил гашта худро ҳамчун мақомоти муҳими давлатӣ муаррифӣ кардааст. таъмини тартиботи ҳуқуқӣ ва қонуният, ҳифзи ҳаёту осоиштаи шаҳрвандон вазифаи басто бо ифтихор ва масъулиятдор буда, ҷомеа ва давлат онро ба дӯши мақомот корои дохилӣ вогузор намудааст. фаъолияти пурсамари милитсияи тоҷик ин роҳи қаҳрамонию мардонагӣ ва роҳи хидмат ба халқу ватани хиш буда, саҳми кормандони мақомот корои дохилӣ дар таҳкими сулҳ ва устувории хоҳияҳои давлатдорӣ, ҳифзи тартиботи оламии ҷомеа басо назаррас аст. кормандони мақомоти милитсия зимни иҷрои вазифаҳои хизматӣ бо садоқат ба савганди хеш алайҳи ҳама гуна зулмороти иҷроӣ дар сафи пеши мубориза истода ва намунаи баланди ҷасорату мардонагӣ нишон дода, ҳамқадам, муҳофиз, мубориз ва сипари бо эътимоди истиқлолият ва халқи кишвар будани худро исбот намуданд. дар қисмати дигари чорабинӣ гурӯҳе аз кормандони раёсии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд бо ифтихорнома ва сипоснома қадрдонӣ шуданд. дар ин рӯз 4 нафар кормандони вазорати корҳои дохилӣ бо рутбаҳои навбатӣ ва 6 нафари дигар бо ифтихорномаю сипосномаи фахрии вазири корҳои дохилӣ Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ сарфароз гардиданд. ҳамчунин ба 7 нафар кормандони мақомот ифтихорномаи сардори раёсии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд тақдим карда шуд. масъулин таъкид карданд ки боқимонда кормандони раёсат пагоҳ санаи 10 ноябр ки рӯзи милитсияи тоҷик дар сатҳи вилоят таҷлил карда мешавад қадрдонӣ хоҳанд шуд. баъди баровардани парчами ҷумҳурии тоҷикистон аз толор маҷлиси тантанавии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд ба муносибати рӯзи милитсияи тоҷик хотима ёфт. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.